ҳар рӯз ба ҳисоби миёна ҳудуди 500 тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русияро қабул мекунанд. дар суғд аз 1633 нафари дар ҷустуҷӯи ҷиноӣ буда 662 гумонбар боздошт шуданд. мавқеи Тоҷикистон дар радабандии нави ФИФА дигар нашуд. бар асоси омори вазорати корҳои дохилии Русия ҳар рӯз ба ҳисоби миёна ҳудуди 500 тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русияро қабул карданд. дар 3 моҳ 45500 нафар тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русия шуданд. авҷи соҳиби шиносномаи русӣ шудани шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҳоле аст, ки имсол ба сабаби ҷанги Русия дар Украина садҳо ҳазор шаҳрвандони худи Русия ин кишварро тарк гуфтанд. ҳазорон нафар гурезаҳои Русия ҳоло дар Тоҷикистон ба сар мебаранд. ҳамчунин нисбат ба шаҳрвандони Тоҷикистон кӯшиши шаҳрвандони кишварҳои дигар ба дарёфти шаҳрвандии Русия кам шудааст. давоми соли ҷорӣ дар вилояти Суғд 1633 нафар гумонбар дар содир кардани ҷиноятҳои гуногун ҷустуҷӯ шуда, то ҳол 662 нафари онҳо боздошт шуданд. дар ин бора Фурқат Хоҷазода, прокурори вилояти Суғд, зимни ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят, ки дирӯз 21 декабр бо иштироки масъулин ва роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор шуд, иттилоъ дод. Фурқат Хоҷазода аз ҷумла гуфт, ки аз теъдоди умумии боздоштшудагон 102 нафар бо гумони содир кардани ҷиноятҳои алоқаманд бо терроризм ва экстремизм, 67 нафар бо гумони дуздӣ, 113 нафар дар робита ба содир кардани ҷиноятҳои қаллобӣ дастгир шуданд. аз теъдоди умумии боздоштшудагон 30 нафарашонро мақомоти ҳифзи ҳуқуқи давлатҳои хориҷӣ дастгир намуданд. беш аз ҳама, яъне 27 нафар дар Русия боздошт ва ба Тоҷикистон таслим гардиданд. давлатҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Озарбойҷон бошад, 1 нафари боздошт ва ба Тоҷикистон супориданд. зикр карда шуд, ки Тоҷикистон бо дигар мамлакатҳои ҷаҳон аъзои конвенсияҳо оид ба расонидани ёрии ҳуқуқӣ бо парвандаҳои ҷиноятӣ, гражданӣ, оилавӣ ва иқтисодӣ буда, созишномаҳо ва дигар санадҳои меъёри ҳуқуқиро дар ин самт қабул кардааст ва ин имкон фароҳам овардааст, ки дар самти кофтукоп дастгир ва ба давлати ташаббускор супоридани айбдоршавандагони ҷустуҷӯшаванда кор пурзур карда шавад. дастаи мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон дар радабандӣ ё рейтинги нави ФИФА, Федератсияи байналмилалии футбол, ки имрӯз 22 декабр дар сомонаи расмии ин созмон нашр шудааст, дар байни 211 кишвар мавқеашро дар ҷои 108 нигаҳ дошт. дар ин феҳрист Бразилия мисли пешин дар ҷои аввал аст. Аргентина, қаҳрамони феълии ҷаҳон, ба зинаи дуввум баромад. Фаронса ҷоизадори нуқраи қаҳрамонии ҷаҳон дар зинаи саввум мебошад. аз байни кишварҳои пасошӯравӣ зинаҳои баландро дар феҳристи ФИФА Украина дар ҷои 26 аст, Русия 37 ва Ӯзбекистон дар ҷои 77 аст. Тоҷикистон дар байни тимҳои миллие, ки ба Конфедератсияи футболи Осиё шомиланд, ҷои 20-ро аз они худ кардааст. дар Осиё Ҷопон дар мақоми аввал гирифтааст, ки дар ҷаҳон 20 мебошад. Эрон дар мақоми дуввум аст, ки дар ҷаҳон мавқеаш 24 аст. Кореяи Ҷанубӣ дар мақоми севуми Осиё аст, ки дар ҷаҳон дар раддаи 25 мебошад. феҳристи ФИФА аз соли 1993 ба ин су тартиб дода мешавад. натиҷаи беҳтарини мунтахаби Тоҷикистон дар тамоми таърихаш дар радабандии ФИФА ҷои 106 дар соли 2013 ва натиҷаи пастаринаш ҷои 180 дар соли 2003 мебошад.